алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ва тансиҳат ҳастед. имрӯза влоги мо сар мешавад аз ҳамин хел картошка бирёни ба маза. ман барои обеда барои худам камтар ҳам хел картошка бирён тайёр кардам, барое ки хонада ҳеҷ киам набуд. вақте ки ҳама корда бошанд, ман барои худам фақат ягон чи тайёр мекунам, баъд бегонӣ тайёр мекунам. ягон авқати бае ки шавҳарам мебиёям ай кор. ҳозир мо обед мекунем дӯстони азизам, ба мо иштиёетон биёед шумоям бо ҳамроҳи мо обед кунем. дӯстони азиз, имрӯз хостам ки барои шумо нишон диҳам якчанд чизро. мо динал рафтагӣ будем як бозоре ки тоҷико савдо мекардан, да унҷо урусу ҳама да унҷоям тоҷикоям савдо мекардан короче. баъд мо ҳамонҷо харидем, инқа гаштем ки рости ягон чизи нағзам наёфтем. баъд онҷо харидем барои худамон қуръон. мо қуръон надоштем дар хона, ман фақат ай ба телефон мехондум, приложение ҳаст қуръон ба вай мехондум. хостум ки ҳамихел якта қуръон харем барои хона. барои хона қуръон харем. вақте кӯдака тоқа хоб мекунӣ, даркорӣ чизи беҳтарин чизи даркорӣ ҳамин қуръон аст. та тори сармон меистад, кам кам худамам мехонам, иншааллоҳ бо ҳамихел меистад. хаб на барои худамон харидем қуръон, самин главни чиза харидем. баъд ҷойнамоз харидем. мо ҷойнамоз доштем, шавҳарам як бор ҷумъа рафтагӣ буданд. ҷойнамоза каршеринг мегиранд мошин, дар ҳамонҷа монда буданд, худшон омаданд, ҷойнамоза дигар наёфтем. бо якта дигар ҷойнамоз харидем. қуръона мо 800 рубл харидем, ҷойнамоза 200 рубл. баъд ҳозир мехоҳам барои шумо бо як чиз дигарро нишон диҳам. барои бачамаи ин хел коробкача харидам, ма падарашни ин хел коробкача харидам на 400 рубл. ина мо смешни цени харидем, дуромадагӣ будем, баъд авҷа омадан ина барои бачама харидам ростем. баъд мехом дар даруни ин коробкача чизое ки ай майдакиш барои мо мондагиай ҳамонро дар ҳамҷа гузорум, нафаҳмият неста. вақте ки калон шуд, баъд худаш тамошо мекуна, нишон метимша. агар хоҳем шуморам ҳамихел кунед, беҳтарин кора ин. баъд вақте кӯдак калон меша, ҳама чина нақл мекунӣ, нишон метӣ. най мо мондагиай айродон ҳамихел чиз мондагиай, ҳамихел чиз мондагиай. баъд инҷа мондагиай бутулкачаи якум боре ки дар ин об хӯрдагӣ, шир хӯрдагиай. баъд ана ин патинкае ки мо доштем, ҳамина ҳар ду параш буд. мо як бор рафтагӣ будем берун, ина пӯшондагӣ будам. ҳамина мо якташа чӣ хел гум кардем, дар ёдмон нестай, гум шуда ҳамин. баъд ҳаминам напамият гирифтам ки напамият истад. ҳамиян барои як параш нест, неки як параш неистад. баъд ман хостум буда ин даруни коробка гузорум шапкае ки якум бор ба сарш кардагира. баъд ҳамин куртачае ки якум бор ман харидагиам, инам хостум дар даруни ҳамин гузорум. буда инҷа ҳаст соскае ки якум бор хӯрдагӣ. мо нахостум пардохтан, хостум ки дар ҳаминҷа гузорум ки напамият истад. вақте калон мешавад, иншааллоҳ ман ҳамаша нишон метиҳам, мебинад худаш. ина коробка калони хушрӯе ки ҳама чӣ ҷо мегирад, бо ки ягон чӣ дигаам хости гузоштан дар ин ҷо мегирад. ҳозир акун дӯстонам ҳамаи чизаро хушрӯ карда дар даруни ҳамин мемонам. бо ягон чизе ки калон мешавад, ягон чизе ки интересниай бо ҳавая мегузорем дар даруни ҳамин. агар хоҳем шуморам кунем, ин беҳтарин кор аст ба фикри ман. бо ягон чизи дигае ки мемонад, ай кӯдак бо дар даруни ҳамин мемонем. ҳамихел дӯстонам коробкачаи моям дар тайёр шуд. ҳамихел акнун ина мемонем меистад, кам кам дар дарунаш ягон чиза мегузорем. дӯстони азиз, акнун мехоҳам ки камтар камоти бачама ҷобаҷо кунам.
камтар тоза таракаю неки мехоҳам бо ин сарака ҳамаша пайратка гузорам. ман савол додагӣ будам подписчикомда ки чӣ хеле видео ба шумо бисёр маъқул аст, мехоҳед хонагӣ ёки дар берун. бисёриҳо гуфтанд ки хонагӣ нақстар, барои ҳамин барои шумо камтар влоги хонагӣ съёмка мекунам имрӯз. ҳозир ҳамаи либосия мебурорам, сарака хушрӯ ҷобаҷо мегузорам. шумо ҳам марҳамат бо ҳамроҳи ман уборка кунед. در آغوشی تو میمیرم، در آغوشی که از گرمی جان سوزی تنت سوزم، در آغوشی که از لبهای نرمت با دهانوشم، در آغوشی تو میمیرم، در آغوشی که با رغم خزانها سبز و گل پوشم، در آغوشی که از احساسی لرزش های رویاییش مدهوشم، در آغوشی که باری زندگی میافتد از دوشم، در آغوشی که میگردد همه دنیا فراموشم. دوستانی عزیز، намехал либосоша ман гузоштам, ҳамаша тоза кардам. ин тарафта патингошай аймада зиёд патинка дора бачаи ман. баъд инҷада парадай ваёшад изору бурукчаакошаю. ин тарафта шапкаву чизое ки дар коран насикиву ваёш да ин тарафа. ҳозир бо дӯстонам тоза мекунем даруни доруора. ҳамаша мехал буромадаинаш айдарам ниваяш. анами қадар мо дору дорем да даруни ҳаминҷа. ҳамаш қариб доруи кӯдак. вақте кӯдак шикамушколи ки дошт, мо ҳарчи медодемша, ина укропная вода медодемша. яки ягонташ помогат намекардан, динекс. ина ин хеле барои кӯдак. асипо инам барои коли ки буд, иам ёрдам намедод. ана инам барои коли ки буд, инам ёрдам намедод. бо эскумизан доштем, медодем, ёрдам надод. фақат бора коли ки анамин укробная вода ба мо ёрдам дод. шикамша бениҳоят нақс кард. баъд як вақте ки ҳамина додем, хонаи апам рафтем. дар хонаи апам кӯдак нақс шуд, ҳамина хӯрдак нақс шуд. дигарош хай ҳама ҳамин доруи кӯдаку доруи ки вақте ҳомиладор буданам дору менавистанд мехӯрдам. ина ин барои ҳомиладор будан. ҳозир даруни ҳамина як тоза кунам. доруора нақс гирифта гузорам дар даруни ҳамин. дар инҷа ҳамаи чӣ дору ҳаст барои грип, барои сулфаи кӯдак. инам барои ваяй камхунӣ дар вақти ҳомиладор буданам навистанд. карочози дуруни намам тоза карда мемонам. дӯстонам даруни коробкачаи моям тоза шуд. ҳамаи доруҳо гузоштам, ҳамаш ҷо гирифтанд. ман ҳамихел вақтҳои холигиам ба як кор машғул мешавам. як ҷоро тоза мекунам. вай вақте хона даничка набошад, ҳамихел коро мекунам. вақте худам тоқа бошам, барое ки бениҳоят зиқ мешам, ба як кор машғул мешам, зиқиам меравад. имрӯз мода ҳаво на он қадар хунукай, гармай ҳаво, ки мо имрӯз берун намебуроем. барои дина буромада будем, имрӯз намехом берун буромадан. инҷо дар влог имрӯза ба анҷом мерасонам. ба ҳамаи шумо хай дӯстонам раҳмат барои дастгирӣ, раҳмат барои
ویدیوی ما رو تماشا کردنتان از همه شما می‌ندارم. خیلی دوستانی عزیزم.